Тамошобинони доимии сомонаи Раҳим Продакшн, ба кулли он нафароне, ки ин лаҳза видеои маро тамошо кардисанд, ба ҳама дӯсто, бародаро видеоро поделиться кунед, ки вақт хеле каме. Дӯстони азиз, бояд ҳама огаҳ бошад. Дӯстони мардуми Ғозималик, Кӯйбеш, Қурғонтепа, Левакан, Вахш, ҳама мардуми ҳамусу. Дӯстони азиз, мо саҳар, иншааллоҳ, пага план дорем, ки Қурғонтепа бирем. Якам ай Аҳлиддин навори акай додарчамон Аҳлиддин сар кардагӣ. Кадом нафароне ки мешиносем, ниёзманданд, инвалиданд, камбағаланд, ятиманд, оилаҳое ки медонем, ки бениҳоят зиндагишон қинай, вазминай, ҳамо оилаҳоро ман номерома дар комментария закрепить мекунам. Номерои ма Ватсапда бинависем, ки ман бирам, ай аҳволиш бохабар бошам. Эҳсон, ҳамон чи ма дуро номери мара закрепить кун, номери телефони мара дар чи закрепить кун. Салом, созен ҳама каса. Илтимос, ки мо пага, худо насиб карда боша, план дорем ба Қурғонтепа барои дастгирӣ кардани маъюбо, инвалидҳо. Дӯстони азиз, ҳама каса видеоро поделиться кунед, дӯстотонда, рафиқтона лайк монед, дигаро бидроянд. Шояд ягон нафаре ҳастай ниёзманд, муҳтоҷ, ки барои дастгирӣ кардан. Барое ки, дӯстони азиз, мо ҳар рӯз ҳисоби худ мо роҳпулӣ мекунем, рафта наметонем Қурғонтепа, дигар ҷо барои як каса съёмка кардан. Илтимос, ҳама каса лайк монед, дигаро бидроянд, бинанд, сар кунем. Хуш омаден, шерои нар. Ҳама каса лайк монед, дигаро бидроянд. Шояд ту намедонӣ, ҷура рафиқат медона ку. Пага мерем, худо хоҳад, пага Қурғонтепа мерем. Касоне ки хаян, ягон ҳамсоята, ягон ёру рафиқтона, ин номерои ма, ина Ватсап дорай, Инстаграми мадам Раҳим Продакшн, бинависен, ҷавоб метавон. Дӯстони азиз, яке ҳаст ягон нафарҳои ниёзманд, аллакай се-чор кас шидагия дар Қурғонтепа. Илтимос, барое ки ман бигардам, биём, дига хеле рафтанда буҷетам намераса, рафтана съёмка карданда. Илтимос, ҳама каса ҳозир вай кунен. Ина ай Қумсангир да, Қумсангир мешава ҳамҷо, ака. Ман уҷора ҳама ҷоша намедонам. Илтимос, касоне ки медонанд, я лайкира бизанед, дигаро ҳам бидроя. Ҳо, ҳо, ҳо. Ҳазор раҳмат, шерои нар, барои лайкотон, барои дастгиритон. Кӣ медонад? Салому алайкум, айнон бачаҳои Фархор. Э, саломат боши, акаҷон. Кӣ медонад ягон нафари ниёзманд, ягон нафари инвалид дар Қурғонтепа, Абдураҳмони Ҷомӣ, Ғозималик, Қумсангир, Калхозобод, Вахш, ҳамон ҷо? Мо пага як рости, ака, уҷадам ягон шинос надорем, ки моро пешвоз бигира. Бесе мо мерем, як-ду рӯз, иншалло, гостиницаш ҷамъ ки мардуми ҳамуҷо касе ҳастай, 10 нафар, 15 нафар съёмка кунем барои дастгирӣ карданшон. Агар ки бошад дастгиритон, бениҳоят хуб мешаванд. Нафароне ки ниёзманд бошанд. И хеле, дӯстони азиз, баъзе нафарҳо мегӯянд, ки ман айшум ҷидо шудагӣ, мада ёрдам. И хеле нея, и хелера намекунем. Оилае ки дард дорай, азоб дорай, камбағалай, сағираҳай, маюба, инвалидтаянам, хелиёра ба худо қасам. Дӯстони азиз, и хеле номардия, ки бисёр духтарои ёш мара занг мезананд, ки ака, ягон сумут битум намешавам, марам ранги маюбо съёмка кунӣ. Э, мо ма иқа мардума фаҳм мекунем, ки пага дар назди Аллоҳ чӣ ҷавоб мегӯем? Фикр ки, бародар, вақте ки 100 рубл, 1000 рубл хайр мекунӣ, 10 бор занг мезанӣ, ки ҳамин кори ҳалол да рафтиса ё ҳаром да. Шумо, шерои нар, ҳама вақт мада бовар кардем, бояд ман шумодам бовар кунам. Дӯстони азиз, шумо ҳама вақт дар бари ман ҳастен. 183 кас ҳамида я лайки моне, ки дигаро бидорен. 195 кас. Давид Асатруан э рут сиёҳ, ассалому алайкум. Саломат боши, акаҷон, миннатдорем. Акаи Раҳим, созен, шукронаи Аллоҳ. Ай шумо пурсем. Ҳама каса бидорен, касоне ки бошанд, номерои ма закрепить кардагия: 905 33 64 42. Ҳама каса. Раҳим бародар, салом, гарми Фархор. Ва алайкум вассалом. Ана комментариёро мехонем. Ҳама каса ку ки боша иҷода. Саломи ҳар як кадомуд. Ва алайкум вассалом. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон, дӯстон. Акаи Раҳим, сози, хубӣ? Ассалому алайкум. Ва алайкум вассалом. Салом, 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 салом. Ва алайкум вассалом. Салом алайкум, розӣ беги ака. Салом алайкум, розӣ беки ака, розӣ беки ака. Не, акаҷон, салом. Салом алайкум. Номероша равон кун, номероша. Номерои кира равон кунем? Хуршед Уроков, салом, гарму ҷӯшон аз тарафҳои мухоҷирон. Э, саломат бошед, шӯрои нари муҳоҷир. Лайк ҳамоне, рафтем. Ассалому алайкум, Раҳимҷон, беҳтарин хайми, худо хоҳад. Ҳазор раҳмат, акаҷон. Салому алайкум, сангирам. Ака, як чиз бугум, мумкина? Марҳамат, Фирӯз Тимуров, гап зад. Ака Раҳимсозан, шукрона Алло. Илтимос, ами смси мара бихон. Фирӯз Тимуров, ина смса хону. Чӣ гап, акаҷон? Салому алайкум. Якум лайк аймай. Ваалайкум салом. Салом, ай Фархор. Раҳимҷон, чӣ хизмат кунем мо, бачаҳои Фархор ламан? Ака, дар ҳаққам дуо кунед, тамом. Барои чӣ ман гуфтисам, ки ман як рӯза бурам, ҳамаша съёмка кунам, биём. Дӯстони азиз, фақат дар ҳаққам дуо кунед. Дигарш, иншалло, пага мошини худам қатӣ мебурам, райда карда, аялам съёмка карда мерем. Аҳлиддинам бояд ҷарроҳӣ кунам, дӯстони азиз. Аҳлиддин аллакай дар балинса хубай, бо дастгирии шумо. Шумо ҳастен, ягон сағраи ғариб, ягон сағраи камбағал, ягон сағраи маюб ҳеҷ вақт хор намешавад, иншоалло. Салом алайка, биги, ака, бачаҳои Вахш. Саломат бош, ака. Нари, салом киҷоен ё чӣ хел, акам? Салом алейкум. Салом, Раҳим, сози, хуби, кору хуб, саломатӣ, соз ши. Салом алейкум, ай Оренбург салом. Ва алейкум ассалом. Дар Фархор ламан, дар Фархор ламан ҳаст? Дар Фархор ламан кия, ака? Номеро ма бинавис. Салом алейкум, ака, ай Ёвонда ҳаста як бемор? Ёвонда, ака, Ёвонда гуфтагия, бо як рӯз дигар Ёвон мерем. Дӯстони азиз, як чиза ба инобат бигирем: ҳама каса лайка бизанед. 240 кас шидем, дигарро ҳам будора, бо пас шидем. Дӯстони азиз, ҳама лайка бизанед. Як якбора ман ҳама ҷо рафта наметавонам, шерои нар марам бифаҳмем, дӯстони азиз. Московский мерам, акаҷон. Салом, бародар, Аллоҳ бузург шуморо. Наре, салом. Чо када, чӣ хел шид и бача? И бача балинса да хуб. Салом алейкум, сози, ака. Валейкум, акай Раҳим, сози меша, зинда бош, ака, зинда боши. Раҳим бародар, салом, гарми Фархор. Ва алейкум вассалом, шерои нар, лакаҳамондем. Ҳазор раҳмат барои лайкҳои мондагитон, барои дастгиритон. Видеоро ба дӯстотон равон кунед, шерои. Акаҷон, мара апам, очам касале, брат, дар Ёвон. Дар личка м навис, ман хел оилаҳои ниёзманд, иншаалло, мерем. Фақат лайкамон, дастгирӣ ки, шерина. Ассалому алайкум, акай Раҳимҷон. Ва алайкум салом, гарми ҷӯшон аз тарафҳои муҳоҷир Краснодарск. Хубен, саломат бошед. Толик, толик, ҳазор раҳмат. Дӯстон, лайка дареғ надорен. Ҳазор раҳмат, ғарибача Ёвон, миннатдорем. Шери нар, ҳазор раҳмати калон. Ҷаҳонгир, чанд сум бутем кира, ака? Барои раҳпулӣ папулӣ ма боша, ака, миннатдорум. Ман мекунам, мерам, шукронаи Худо шидеса, акаҷон. Фақат ҳамон бародароне ки барнома мекунем, ҳамода ёрдам кунем. Бисёр нафарро мегӯян: «Ака, таам раҳпулӣ мекунем, мерам». Ё ман аз замин то осмон миннатдорум, ака. Ҳазор раҳмат, ака. Ман як картаи худма мемонам, миллион гап ча мекунам. Дар кор неста, ягон чиз заҳмат накашен. Ҳамон як рӯз, 2 рӯзай ман мерам, рӯбои гостиница и Қирғанда хоб мерам, барномаро съёмка мекунам, миём, акаҷон. Иншалло, ки одама ягон ҷош кам намешава. Салом, Раҳим, чӣ хел мешава? Ҳамном шахба меред, аз домкоми маҳалла пурсед, мумкин донад, дар кадом хона касал ҳаст. Салому алайкум, Раҳимҷон, дар Фархор ламан ҳаст? Кӣ бошад дар Фархор ламан? Ай шаҳри Ваҳдат тамошо бренд, ака, шаҳри Ваҳдат тамошо ҳатман. Шери нар менавис. Салом, шербача Давид, ягон ҷо хоридестай? Салому алайкум, ай ғарибӣ, ай номи бачаҳои Кӯйбеш. Ва алайкум ассалом. Ман ҳам падар надорум, ҳам модар надорум. Зулайхо ибро, Худованд сабри ҷамилет бута. Раҳимҷон, беҳтарин, ба пеш. Ҳазор раҳмат. Чӣ хеле сози, ака? Салом, ака, Сбербанк. Салому алайкум, ака, ами одамо да картаи монди, Сбербанк монд. Гап нест, ака, ҳатман. Ассалому алайкум варахматуллоҳи вабаракату. Ва алайкум. Раҳим бародар, номеротонам наметен? Номеро карта да закрепить кардагия: 905 33 64 42. Ҳамон номерои мара се бор чи да парто. Охи, закрепить кардагия, бисёрш намефаҳмад. Дар личка партота мегӣ. Салому алайкум, Раҳим братишка, мурдем, ай навистара. Ортиқ, ортиқи чи, акаҷон? Чӣ хизмат кунам дар нотон сахтар? Салом, дода Раҳим. Ва алайкум ассалом, Рӯҳмия. Салом, сози, хуби, акай Раҳимҷон, шукра. Чӣ гапай, тага, бигӯен номеротона. Номерои ман 905 33 64 42. Акаҷон, худат айкиҷои Фархорӣ бал шавед. Салом, ака, Московский мераи? Раҳим бародар, Московский ҳома, ака, якҷо мешавад Фархор. Салом алайкум, Раҳим, Худованд нигаҳ. Ҳазор раҳмат. Салом, бародаро. Салом, акай Раҳим, ман ҳамон видеотона дар каналам мепартом, агар иҷозат боша, ака. Бобоҷон лив 05, иҷозат нест, акаҷон, канал а як ҷо меравад, иҷозат нест. Раҳим брат, мумкин номеротан равон кунӣ? 905 33 64 42. Ҳазор раҳмат. Як гулак ҳастаем, амура дастгирӣ кунен. Муҳаммад Зарипов, гудак, ай куҷоай? Номерои мара дар личка навис. Агар номерора биги, занг за, акаҷон. Салом, бародар, тарафҳои Исфара рафта метавонед? Ҳатман, иншоалло, бо як рӯзи дига сафар тарафи Хуҷанд, Конибодом, ҳамусу мерем, Худо насиб карда боша. Шумо ай куҷоен? Ай Фархор. Салом, номерои худтона равон кунед. Номерои ман 905 33 64 42. Раҳим, охи, ма аяла хондара илли бира, совхози Ильич бира. Гап нест, э саломат, ҳамин хеле шери нар бисёр бошад. Саломат бошед. Шумо фақат лайк монед, дастгирӣ кунед. Шерои нар 236 касем. Я лайк барои кори хайр чияй? Раҳим братишка, мурдем, ай навистара хон, ай мора. Ортиқ ина ака хондум ох шери нар. Не, боро ӯ хеле ар паячи кунита дидам деҳқонбачаи ҳақиқӣ шидай. Рӯҳмина ҳазор раҳмат апаҷон. Кори мо ҳамаи мо сағра қишлоқем. Видеои навбатӣ партофтагем қишлоқда паячини бидроен, лайк монед, дастгирӣ кунед бача. Ҳамамо зодаи қишлоқем шерои нар. Ман ҳама вақт ҳамроҳи шумо ҳастам, зиқ намешавам. 242 кас дидем, бидроен дигар касо ҳазор кас эфир да бидро ки талхакаф шаванд мардум. Бародар, ҳамон гудак чӣ хел шид? Ай кӯйбеш. Гудак дар Баленсай вале бо навори навбатиша мепартем рӯзи ҷама ҷарроҳӣ дорад Раҳим. Намегӯед номеротона 905 33 64 42 ака номером. Шумо ай куҷоен? Раҳимҷон ба пеш муваффақият ҳазор раҳмат ҷавоби савола брат надодӣ. Аминҷон Раҷаб чӣ савол аст? Салом раҳмат бародар. Салом алайкум, салом алайкум. Чӣ гап эҷад? Ина номерои ман ина лич када ина закрепить кардаги ай куҷо мешинед? О ғарибача ёвон айса ки дӯстон поделиться кунед. Ана шернар имотонда дигар ҷотонда поделиться кунед, дигаро бидроем бинан шерои нар. Раҳимҷон райони Вахш як касалии вазнина зиндагӣ вазнина мерай ёрдам кунӣ Раҳимҷон. Ҳо ина номерои телефонро бинавис Қосим Солиев. Салом зинда бошӣ бародар, ягон кас дар Қурғонтепа боша пага моро дастгирӣ кунад хуб мешава, ягон ҷош кам намешава, кори савоба шерои нар. Мо дар оҷа ягон каса намешиносем, раҳ паҳрам намедонем. Ба худо қасам ягон одам боша личка да бинависем хубай шерои нар, и кори хайра ҳеҷ гап надорад ку як каса дастгирӣ кардан. Ва алайкум ассалом, салом бошӣ Раҳимҷон, саломат бошӣ. Салом Раҳимҷон Фархор ба пеш дударҷон салом, салом алайкум брат. Ғарибачаён Раҳимҷон як дӯстам ягон хизмат даймон нест, дар ҳаққам дуо кунед тамом шерои нар. Айда дигар хизмати хуб мешава. Шарте ки бугум ки ягон сумун партоед. Ҳама инсон бояд ҳама вақт дар фикри пул набошад дӯстон. Ай ҳамада хуб дар ҳаққи якдигар дуо кардан. Ай Раҳимҷон ба пеш муваффақият ҳазор раҳмат кандо тазам зинда бошӣ. Акаҷон дар ҳаққи дар ҳамин номерот ватсап дорем гап занем нуқатитон аз ман аз ғарибӣ гап задиса. Ҳо ватсап дорем ҳозир нанависем баъди эфир лайк гап бизанем дӯстон. Саломат бошед. Раҳимҷон райони Вахшда касалии як ёрдамаш кунем вазъияташ вазнина. Кия акаҷон? Эй саломат ини шери нар паячини вале дар дигарон бидроем бинен бениҳоят хурсанд мешавам. Ман боварӣ надоштам итари корорам мекунӣ мошолло беҳтарин. Рӯҳмия апаҷони азиз чӣ хел боварӣ надоштӣ? Ҳар як чизда камкам бовар кӣ. Мо ҳам фарзанди ҳамин миллатем. Аҳмадшо Давлат як занаки индивалид бача надора ҳамро дастгирӣ кунед. Ай куҷой акаҷон? Ай куҷой? Дар номером ватсап да бинавис чақчақ мекунем ё инстаграми ма инстаграм. Астағфирулло худои нигаҳбон боша. Агар касоне ки мехоҳанд рӯпарӯ қатъи ман инстаграм да гап зананд, ҳама бидроен инстаграми ман Раҳим Продакшн. Бизанен уже 10700 подписчик дорум. Бидроен подписаться кунем, баъди иҷа онҷо да прямой рӯпарӯ чақчақ мешавам, қатъи любой тад рӯпарӯ суҳбат мекунем. Инстаграми ман Раҳим Продакшн. 10700 подписчик дорай. Раҳимҷон Аллоҳи ёрдам. Салом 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 салом. Бародар ҳами акаи Раҳим Аллоҳ нигаҳбон боша шав ба акаҷон дастгириш кунед акара подписаться кунед. Парвиз Сафаров ҳазор раҳмат шерои нар шумо дастгирӣ кунед, поделиться кунед, дигаро бидора беҳтарин кор мешавад. Ассалому алайкум дӯстон пешвоз гирем. Дӯсти ҳами акара. Дӯстон пешвоз гирем дӯстон ҳами акара. Ғарибача ён саломат бошӣ. Иншаалло ягон кас пайдо мешава. Муҳим мо Аллоҳ дорем любой ҷода раҳмонои ака Раҳим ӯ бачаи пушти калаш чӣ кор кард братсоз шид. Ӯро ака Москва овардем дӯстони азиз хай бифаҳмед а. Аминҷон Раҷабов ин акаҷон ин аз саломта алей гирифтум. Бахшиш ака бисёр та успед намекунам. Аялам хонда рафтесан ку. Ман дар Душанбеам Шарипов Ҷаҳонгул дар Душанбеам. Ман ай кӯйбеш ҳастам чӣ хизмат ака дар ҳаққам дуо ки оли пага уҷа бирем рӯзои ҷама шанбе кӯйбеш меем бо бародар пеши акаи Кароматулло. Саломат. Ба худо, ака, ҳамата дӯст медорам. Мардуми тоҷики инсондӯстанд. Ҳазор раҳмат, шери нар Баҳриддин, Худованд нигаҳбон бошаша. Илтимос, айту суратҳои Аҳмаҷона аютуб бигир. Ҳами бобат ҳози ман видео кардагием, ҳамаша гирифтем, дӯстони азиз. Бо чӣ монда? Кадомҷа ёрдам дар кор бошад, картаи спермонда осон шавад сум гузарондан. Ки наистай Саадулло Тошпулой. Ман мехоҳам, ки картаи Москва моне, ки бисёр одам шинос надорад. Дӯстони азиз, чӣ хел ман ҳаққи шуморо, ки шумо ҷон мекунед, меҳнат мекунед, ман як падарналада мебарам, метам ки бихӯра. Шумо меҳнат мекунед, ман мефурам, ки карта пул ба ном соҳибаш бирава, ки ҳаққи ҳалол шавад. Шумо мада бовар мекунед. Чӣ хел ман мехезам, як одамеро намешиносам, намедонам, ки одами доверие ҳаста, нест, ман уда бовар мекунам? Дӯстони азиз, ҳар як чиз ҷавоби саволи худша дорад. Ба ҳам хотир касе одами дастони дошта бошам, ман картаи Сбербанк шавемонам, надошта бошам, картаи Тоҷикистон шавемонам, чанд қари ки бутона гузаронда. Зинда бошед, нигаҳбон ба шумо, мардум. 10 нафар ай Калмаркс лайк мондем. Ҳазор раҳмат, бародарони Фархор. Калмаркс як рӯз дар бозори якшанбе бозор, бародар, мара як азиз гуфт, ки дар ҳамҷо як кӯдаки маъюб, дига ман адресша наёфтам. Агар ай ҳамҷо бошем, бидонен, дар номерои ман 95 33 64 42 бинавис, акаҷон. Бениҳоят ман мехоҳам, ки ҳамун хоҳарчаро дастгирӣ кунем. Нигоҳ кунед, ки ман Аминҷон Раҷабова, ба худо қасам, ду бор, се бор салом ша алейкум ва алейкум вассалом гуфтум. Аминҷон Раҷабова нависа, ки тра садқаи салом куна, курнамак. Ҳазор раҳмат, ака, ҳазор раҳмат, ки ту як бор фикр накарди, ки дараҷа чанд кас нависиса. Ман ялам хондесам, успеть намекунам, ака. Ҳазор раҳмат, раҳмат ба падарат, ки тра инем хел тарбия кардай. Ҳазор раҳмат, акаҷон. Ман ҳамин қадар дар қадр дошта бошам. Ҳазор раҳмат, Аминҷон. Раҳим, брат, як бор Ваҳдат бренд Чорбоғ, як беморай. Насиб, ака, кори ҳама. Салому алейкум, бародар, бихон, Раҳимҷон, ба пеш, муваффақият боши. Толиб, Толиб, бихон, Раҳимҷон, ба пеш. Толиб, бихон. Салом, бандаи худо нависа, ки бихон, Раҳимҷон, ба пеш, муваффақ бошӣ. Толиб, бихон, Раҳимҷон, ба пеш, муваффақ бошӣ. Ҳазор раҳмат, ака. Салому алейкум, ҳамун хонаводаро дар Вахш бисёр вазъияти хонаводагиша вазнинанд. Ака Қосим Салим, гуфтум, дар личка, дар номеро бинавис, ки дӯстон, поделиться кунед, илтимос. Ғарибачаи он, ҳазор раҳмат барои дастгирит, беҳтарин кор мекунӣ. Бародар, кам набошӣ, ту бори нар камай. Ҳазор раҳмат. Салому алейкум, акаҳо, мардум дидум паячини акаи мо Раҳима. Саломат бошед. Касаба дӯстон, дурен ҳам паячини равия дастгирӣ кунем, беҳтарин, ака. Бо камтар вақтон хуш мешава, кори қишлоқа мебинед. Салому алейкум, ака, ё раҳмат ба шумо, хизмат. Саломат бошед, ака, ҳазор раҳмат. Салому алейкум, ака Раҳим. Салому алейкум, ака. Ва алейкум салом, ака Раҳим, паяра зур мебаста. Ҳазор раҳмат. Ҳамо хушрӯ дарза дура ҳавас мия бо маззат чап мекунӣ, бехад зурай. Ҳазор раҳмат, апаҷон. Бори аввал гапзан, ака, буд шидай барои аблава гапзан буд чидай. Ман ин корора намефаҳмам, ки 150 дарза пая дар курай саид. Афсӯс, мо дар Питерем, некем, акай Раҳим, тори даст даст мегардонем шумо бар ин одамоя. Ҳазор раҳмат. Чароина роли наздикӣ қати Москва меём, ҳар як кадомта хабар мегирам. Як идея дорам, мехоҳам, ки як рӯз биём, ба ҳар як кадоми шумо бишинем, як барнома бигзаронам. Ба номи худо қасам, дар стройка, дар ҳам коротон, ки баъзе нафарро нисбати анами ғарибо гапи пас мезананд, кӯмако бинанд, ки мардум чӣ хел азоб мекунад, баъд пули ҳалол ба даст меорад. Баъд айҷа занг мезананд: «Алло, а бача дар Москва кор кеси, 1000 рубл роӣ, ки чияй пули я интернет?» Паданалат худаш дар ҳами хона нуни хӯрда надорад, бо сини ғарибача чӣ хел гап мезанад. Ман имена мехоҳам, ки Москва оли ба 20-мо, 25-умора худо туғрӣ бира, омаданим, ҳамроҳи ғарибачаҳо мехоҳам якду барнома бигзаронам, филмҳои тарбиявӣ қати, ки дигарро бинанд, дарс ибрат шавад. Май Темурмалик чи саломатӣ, ака. Ака, метавонед бо ман ҳамсӯҳбат бошед? Ман қори Амирҳамза ҳастам, бародар, каме мушкилӣ дорам, ҷони бародар. Дар номерон бинавис ҳатман, акаҷон. Салом, брат, худо роҳи сафед барори кор бутад. Ғариббача аз Фархор, саломат бошӣ. Зубайдулло Наимов, ҳазор раҳмат. Як кулуҷ мон, ҷони бародар. Калхозобод рафти, ака? Хонаи мо Чапаев даай, хона биё, меҳмондорит кунем. Муҳаммад Шарифов, гав нест, акаҷон, ҳазор раҳмат. Муҳаммад Шариф, Муҳаммад Шариф Шарипов, ҳатман, ака, инем қадар мегӯем, миннатдорум, ака. Падарта раҳмат, бачаоча. Акаҷон, касе тира намефаҳма, худо ҷазоша диҳад. Ҳай, гапа нагӯ, ака, худованд ҳар як каса нигаҳбон бошад. Зинда бошед, Раҳимҷон, брат. Ака Раҳим, бе картаи Сбербанк кор интернет мешавад? Салом, ака дудар, мо сахарӣ хабаргириш рафтем, гуфтантон маъқул шидем. Аҳмадҷон дар барам шин гуфта ишора кардак. Салом алейкум, додарҷон, мо саҳари хабаргириш рафтем, гуфтантон маъқул шидем. Аҳмадҷон дар барам шиш гуфт ишора кард. Шаҳбоз Содиқов, Аҳмадҷонам мегуфта бошӣ. Салом, ака, гап надорум. Салом, ассалому алайкум, ака Раҳим. Салому алайкум, Амирҳамза, кори як дастгириш кун. Гап нест, акай Раҳим жон. Музикаи монтаж мекунӣ дар видео, чӣ хел ёбем? Ӯро ёфта наметавонӣ, акаҷон. Акай Раҳим, мо дар ягон хизмат нест. Айноми бачаҳои Кӯйбеш, ай ҷомӣ. Саломатӣ, акол, як рӯз Кӯйбеш меом. Оҳ, як каси на тариқи суперчат нависай ком, шери нар, ҳазор раҳмат калон ку. Касе метавонад тариқи суперчат як бинависа, дастгирӣ мешавад барои пага раҳ рафтани мора. Карта намемонем, бо хуб мешавад, а мақсад уже касе дастгирӣ кардай, тариқи суперчат нависондан. Назар Про, ҳазор раҳмат калон, акаҷон, зинда бошӣ. Худованд дар корҳот муваффақият та, ки медоред, моро хабар мегиред, дастгирӣ мекунед. Ҳазор раҳмат калон. Барномаи амоли худат сабт мешава и кори кардагид и дар дунё, дар охират ягон чиз беҷавоб намонад. Ҳазор раҳмат, акаҷон, ай замин то осмон миннатдорем. Раҳим, биё Питер, мо тура пешвоз мегӯем. Э, ҳазор раҳмат. Салому алейкум, умри дароз сият. Раҳимҷон, шумо аз Ютуб тугмаи нуқрагин намегирен? Орзуи соҳиб гирифтай, мегирем, акаҷон. Раҳимҷон, салому алейкум. Ё алейкум, ака, ай Калимаркс як маъюб ҳаст, дастгирӣ намекунӣ? Барои ҳамон гуфтам, ай Калмаркс бошад, дар личкам бинавис, номерои ман 105 33 64 42. Раҳимҷон, шумо аз Ютуб тугма мегирем, иншоалло. Ака, я гиря ду кӯдаке гирифта будӣ, модаро шин ёд карда будем, карда гардан гиря кардам, бовар. Лайк бишапен, бародаро, лайк бизанен. Ҳазор раҳмат, Раҳимбой. Картаи Аҳмадҷону маҳкам, маҳкамай не, дар номи аммо ҳаст, маҳкам нест, видеошо маҳкам кардем. Раҳим бародар, худованд саломат. Акай Раҳим, ман як духтар аз ноҳияи Дӯстӣ ҳастам, ман ҳозир дар шаҳри Москва ҳастам. Насиб кунад, ман ба ҳамин наздикӣ паспорти эрсима мегирам, кор мебурам. Якум ойлигма агар чанд суме боша, ман роҳӣ мекунам, насиб. Э, ҳазор раҳмат, шери нар, дили гурда доша. Ҳазор раҳмат калон, ман ай замин то осмон миннатдорум. Ба худо қасам, ки иқа дили гурда кардӣ, дунёи пур аз ғам. Ҳазор раҳмат тариқи суперчат навистанат. Ҳазор раҳмат, дӯстон. Ин кори хайри шумо иншоалло дар номаи амолтон нависта мешавад. Гап сари иқа пул нест, ине ки пага барои мо рафтан як раҳпулӣ, як чиз мешавад, хубе. Ҳазор раҳмат. Назар Пуло, салому алейкум. Ва алейкум вассалом, ака, ҳазор раҳмат барои дастгирит. Миннатдорам, ки тариқи суперчат навистен, ҳурмат, иззат кардем. Вақте ки маро ҳурмат мекунед, иззат мекунед, худованд шуморо ҳурмати иззат кунад. Ҳазор раҳмати калон, шерои нар. Гапто надорам, ки дар бари ман ҳастен, ин хел дастгирӣ мекунен. Иншаалло, ҳар як кори моро ки ҳаст аз Вахш, худованд мебинад, иншаалло. Салому алейкум, акай Раҳим ҷон, созен, хубен? Шукр, раҳмат ай шумо. Акай Раҳим, ҳезумчинира, акай Раҳим, ҳезумчинира шиден? Ҳо, акаҷон, шидем, шидем, ака. Ака, акай Раҳим, ҳезумчини шидем, шидем. Салом, бародар, ягон нафар ҳаст аз ноҳияи Вахш? Аз ноҳияи Вахш ҳозир ҳамҷада гуфтесан, намедонам, ягон нафар ҳаст, нест, апай Фотимаҷон. Ака, номерои картаи ҳамун додар гап мезанӣ? Менависем, акаҷон. Акай Раҳим, ҳезумчина? О, ака, буд кардем. Ҳазор раҳмат. Ҳама каса куя лайки дига монен, дигаро будурен, дастгир кардан. Дӯстони азиз, касе бо тариқи суперчат менависа, бениҳоят кори хуб мешава, як дастгири хуб мешава. Ина бисёр нафаро омода навистанд тариқи суперчат. Ҳазор раҳмати калон, нафароне ки ҳурмати иззат карден. Ку бо мебинем, чанд кас дига менависа, як дастгирӣ кунем. Шероина, 325 касем. Иншааллоҳ, ки беҳтарин кор мешавад, боварӣ комил дорум. Ку ҳама каса як дастгирии дигар мекунем. Акай Раҳим, Кароматулло, чӣ шид? Мубориз бародар ҷон, ай куҷош мешай? Тенҷи бира. Салом алейкум, акай, ё раҳмат, барои маъюбон кӯмак мекунем. Ҳазор раҳмат, дӯстони азиз. Мо ҳамин барои дастгирии шумо мекунем. Ҳамин ман сабабгор мешавам, шумо инами 1000 рубл, 10 000 рубл бепартоед, дастгирӣ мекунед. Ман бениҳоят, ман худам айвақшам. Назар Про, ҳазор раҳмат калон, ина бо дастгирӣ кард. Ман худам айвақшам. Ҳазор раҳмат, ака, миннатдорем. Уже ина дуюм нафар шид, ки бо дастгирӣ кеса, дуюм бор тариқи суперчат нависан. Ҳазор раҳмати калон. Иншааллоҳ, ки беҳтарин кор мешава. Чӣ гуфтанем, ки бисёр нафарҳо оли мегӯянд, тариқи суперчат чӣ хел бинависем? Ҳамҷода медрои, суперчат қати нависта мешавад. Чанд рубли дар кор тай мегзаронӣ барои дастгирӣ карданатон, ака. И беҳтарин мешавад барои ҳар яки мо шумо, барое ки пага мо мерем, бо беҳтарин кор мешавад. Вахш, диагнози кӯдака пага рӯзи ҷамъа ҷарроҳиш мекунанд. Гарантия мондодагӣ нестан, ки иншоалло ҷарроҳӣ мекунанд. Ҳо, ай боло мешавад. Фақат мо ай худованд дуо мекунем, ҳамаи шумо дуо кунед, беҳтарин мешавад, ба худо қасам. Салом, акай Раҳим, раҳмат барои дастгирӣ. Ҳазор салом алайкум. Суперчат чие, брат, мефаҳмондӣ? Фазлиддин Асозода, суперчат чие? Дӯстони азиз, ҳамҷода вақте ки медроен, навистан дар вақте ки ҳами тара меҷиқен, нигоҳ кунен, чат навистага, суперчат. Тариқи суперчат менависен, ай картатон чанд рубле ки мефуратон, ҳамҷода мезанен, ай картатон мегиранд, ки иҷода менависем барои дастгирии мо. Мисол, ба пеш иҷода баъд зад номад мебуроян. Акай Назарпуро ва дигар бародармон дастгирӣ кард, ҳаст ҳамҷода. Фотима Раҳимҷон, ҳазор раҳмат барои дастгирӣ, садсола шавед. Аз ноҳияи Кубодиён кӣ ҳаст? Э, ака, ҳамин корро соз некем, бисёр касам мехӯрӣ. Ба номи Алло бисёр наген, гуноҳай. Гап нест, акаҷон, саломат бошед. Салом, акаҷон. Ассалому алайкум, бародар, худо шифош. Ҳазор раҳмат, ака, саломат бошед. Охи, Кароматуллоро, дӯстони азиз, чӣ хело гум? Ина калон иҷа нигоҳ кунед, ина Назарпуро нависа, ки ман худам айвақшам, ки калон буромада. Вақте ки суперчат қатӣ менависем, хеле зарди калон мебурояд. Худованд мушкилитон осон кунад. Ҳазор раҳмат, дӯстони азиз. Касоне ки нав дуромадагӣ, як бор дигар мегӯям, пага сафар дорем тарафи Қурғонтепа, Вахш, Қурғонтепа, Ҳамусуно, ҳама ҷо, дӯстони азиз. Мисол, Ғозималик, Ғозималик, Куйбе, Шамсуно, ягон одами инвалид, маъюб боша, беҳтарин кор мешавад, мо дастгириш кунем. Агар шумо дар бари мо бошен, ягон кас медонед, ҳамсоятон, ягон рафиқтонай, беҳтарин мешавад, ки дар бари мо бошен, адресушон гап занед. Номерои ман 75 33 64 42, личкадам сохранить кардагай. Убайдулло Мамаризоев, ҳазор раҳмат. Сеюм одам шед, ки тариқи суперчат навистесай. Ҳазор раҳмат. Ина боз зард қати буромад. Миннатдорем, ки қадар дастгирӣ карден, аз замин то осмон. Шерои нар бо шумо ҳастам, Раҳимҷон. Бо ҳам хел дастгира пеш бурдан гирем, боз зури бад мешавад, да я ҳавасмандӣ мешавад. Убайдулло Мамаризоев, саломат бошем. Раҳим бародар, Аллоҳ ҳамаи беморон шифо диҳад. Миё калмакс, ман ҳар рӯз якшанбе бошам нашди се суперчат қати. Бахтиёр Теҷе, дарси адаб мега, суперчат қати нависиса. Карта надоре чи, ака? Мумкин ҳамон ҳисоб шидагӣ набоша. Вақте ҳамҷода медорӣ, суперчат қати менависи ягон чи, уҷа карта мепурса, картара мезанӣ, дальше мепартои тарафи Ваҳдат намера, ака. Мера, на самом деле зур кардӣ, акай Раҳим, саломат бош. Шерои наранам хеле бидроед, дигаронам поделиться кунем, даъват кунем, зур мешава барои суперчат гап задан, чақчақ кардан бо ништияги бадай. Барое ки пага мерем унҷа дар Қирғонтепа, да иншааллоҳ кора сар мекунем. Якум ай аҳли дин, ай балимса сар мекунем съёмка кардана. Бо як модари дигара пага соати 4 бояд баленсада хов кунанд. Урам ранги раҳмати Аҳмаҷон да опухли рак дар сараш. Иншаалло, урам съёмка мекунем. Ки дастгири карта ҳаста, як бори дига бугӯ, агар имконият боша. Карта, карта не, дӯстони азиз, карта мондагӣ нестам, барое ки бисёр нафарон шояд бигӯянд, ки та ҳаққи дига каса мехӯри. Ба ҳамин хотир карта намемонам. Дӯстони азиз, комент метавонед тарафи суперчат бинавис, комент наметавонед, дар ҳаққам дуо кунед, тамом. Шери нар, барое ки карта қати дига хел мефаҳманд мардум, намехоҳам. Ҳазор раҳмат, ҳамин қадар гуфтем. Хулиганка, хулиган, ҳазор раҳмат калон, миннатдорам. Ин ба фикрам хулиган бача мешавад, хулиганка духтар мешавад, ба фикрам. Ман русиро намедонам, ки апай ё зан аси. Ҳазор раҳмат. Худованд ихайта дар номаи амолш қабул кунад. Ин ям тариқи суперчат навист. Чорум одами мо, ки и уже приз задан. Ҳазор раҳмат калон. Конкурсш намекунем, не ки мерем. Ака Раҳим, ирӯз я ош хӯрдум, ҳам бамаза. Э, мошолло, Худо ҳама вақт ош бихӯри. Шери на, салом, ака, барои кор зинда бошӣ, барои беморо шифо бита, омин. Акай Раҳим, Худованд аз шумо розӣ бошад. Ҳазор раҳмат, шерои нар. Боз якбори дигар мефорад суперчат сағира, мефорад суперчат сағира. Алишер Алламов, ҳазор раҳмат, акаҷон. Шерои нар навистесан, ҳамиҷ шикр. Тарафи панҷ намерен, як рӯзи дига усу мерем, акаҷон. Ҳозир прямой усу рафтан. Акай Раҳим, ирӯз я ош хӯрдум ба маззаи, мошолло. Ман Бахтиёр, ҳамшаҳрӣ, созен. Ва алайкум ассалом, Бахтиёр Муродов. Фотима куҷо мешавад? Акай Раҳим, ирӯз я ош тарафи панҷ мерем, дар Ваҳдат як касалӣ ҳаст, намерай, савоба. Иншаалло мерам, акаҷон. Салом, бародар, раҳмат ба кори некатон. Ҳазор раҳмат, мо гари ҳамавақт дар ҳаққ дуо мекунем. Ҳазор, акай Раҳим, ирӯз я акай Раҳимҷон, тарафи Кулоб. Кулоб ҳафтаи меомад план дорем. Шерои на, номерота гап зан, брат ҷон. Номерои ман 905 33 64 42, 905 33 64 42, 905 33 64 42. Ака, камкам қасам бухӯ, ҳамин корут безеб. Ака, камкам қасам хӯ. Шерои фархорон ба пеш. Салом алейкум, мо ҳама вақт тамошо мекунем. Ҳазор раҳмат. Салом алейкум, братишка Абдураҳим, ту иншаалло одами боварӣ, зинда бошӣ. Федя, ҳазор раҳмат, акаҷон, миннатдорем. Мошалло, ака Раҳим, кабадёнуми нафаҳмидам, не набромад. Мубориз бародар. Акай Раҳимҷон, тарафҳои Қурғонтепа кай меоед? Шопрсаб сабзмда чия? Қурғонтепа пага саҳар насиб, иншаалло, Қурғонтепа мерем. Имо, ватсап дорӣ, ака? Имо, ватсап номером 905 33 64 42. Пага мерем, ягон нафар боша оҷода, бо дастгирӣ кунад, раҳ рура ишомта хуб айда, ҳамҷо мерем, тамоми маъюбо индивалидҳоро съёмка мекунем бо дастгирии шумо. Шерои нар, Фотимаи Юнусова, Худованд беморода шифои комил. Зиндагӣ ба ҳамин рӯз мебарӣ, зиндагита ба ҳамин рӯз мебарӣ, бира меҳнат кун, кун бандаи кун банда. Беҳтарин ин Худо амонае, ки обили даст ба қабр раванд, некии шумо. Зиндагӣ ба ҳамин рӯз мебарӣ, бира меҳнат кун. Солиддин Раҳматов, ҳазор раҳмат, ака, миннатдорем. Тоҷикон лайф панҷум, шашум одам шид. Ҳазор раҳмат, тариқи суперчат нависани шеринар, миннатдорем, гап нест. Ҳазор раҳмати капа калон, боз дастгирӣ хуб карден, ҳазор раҳмат. Раҳим, салом, як камбағал ёрдам кардан дар кор, паспорт бигира, ҳам тоҷикӣ, ҳам загран хо мегӯ ё не? Ҳо, акаҷон, чӣ мани? Раҳим брат, имрӯз оталай очагира дидам, ҳавасм кард. Саломат бошем. Видеои навбати партофтагем, кори қишлоқ будроен, дастгирӣ кунен. Ҳама каса як бори дига лайк бизанен, дигаро будроен бинад. Тариқи суперчат ягон одамам боша навистан, боз зури бад мешава. Миннатдорум, бародар. Мардум тарафи канали моам рӯй кунен. Раҳим рахи киҷо ҳай, ака? Худои шумо розӣ бошад, ака Раҳим. Худо ҳамо, мошалло. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Не, гӯш накун. Раҳим, Фотима гирифтӣ? Раҳимҷон, салом алайкум, иншаалло. Салом, додарҷон. Раҳимҷон, як бори дигар номеротамон дар эфиртон. Рустам Зиёев, 933 64 42. Эҳсон, як ду бор дигар номери мара эфир дамон. Ака Назарпуро, бойна сеюм, чорум бора нависеси. Ҳазор раҳмат, ака, миннатдорем. Беҳтарин сухана гуфтӣ дар ҳақмон. Ҳазор раҳмат калон, ака, миннатдорем аз замин то осмон. Ҳазор раҳмат, ака, ки моро ин қадар поддержка кардӣ, дастгирӣ кардӣ. Ин хубиёта фаромӯш нам, ака. Худованд нигаҳбонат. Хай, ҳаминҷода, иншаалло, боварӣ дорам. Ҳазор раҳмат, акаҷон, молодец, ака, Худо қувват. Ҳазор раҳмат, шерои нар. Э, зинда бошен. Ина номерома бон мондан, ака Раҳим. Чӣ ба лаган бардорӣ мекунӣ? Пешравӣ, пешравӣ. Мегӯм, як камбағал ёрдам кардан дар кор, паспорти загран мекунем, гуфтем, акаҷонку. Ҳаматар ҳазор раҳмат, шерои нар, ба Худо миннатдорум. Медурен, ину хел лайк мемонед, дастгирӣ мекунем, беҳад кори хуб мекунем. Ака Раҳим, ман ҳамшаҳри худатум ҳастум. Бахтиёр Муродов, ҳазор раҳмат, зинда бошен. Шерои нар ҳаст номерот, брат. Малико Муждабо, акай Раҳим, Худованд чашмони душманото кур кунад. Ҳазор раҳмат. Ҷавоб наметӣ. Мақсуд Юсупов, ина ҷавоб додисам. Ака, облава ҳастай? Облава раҳмат, намедонам, акаҷон. Риш монед, ака. Ростӣ, ман кусаем, хеле риш надорум, ба худо, ака. Чӣ хел будем тариқи суперчат? Ҳамиҷа медоред, чатай суперчат қатиб дуро бинавис. Насиб кунад, ман агар ба ватан сух саломат баргардам, иншаалло, ки шуморо ба хонаи худам меҳмонӣ даъват мекунам. Иншаалло, рад намекунед, ака қиматӣ. Ман ҳам духтараки навистам, аз ноҳияи Дӯстӣ ҳастам. Ҳазор раҳмат, хоҳарҷони азизи ман, фарзанди падари азизи ман. Ҳеҷ гоҳ рад намекунам. Шумо ҳама вақт хоҳари ман мемонед. Зангам занед, ҳатман ман меом, апаҷон. Ватсапам навис барои паспорт, акаҷон. Раҳим, тарафи дар тарафи ноҳияи Рӯдакӣ як нобино ду тамави вай. Номерон ватсап да бинавис. Ҳозир баъди ҳамин медорам, ватсап да суҳбат мекунем. Чӣ хел бидурем суперчат? Хоҳарҷон, гуфтам ку, инҷа тада чат меҷахи нависанда, онҷа суперчатай, чати холида надорем, суперчат, ҷое ки смс тугмача нависан дорад, онҷа бидурем, ҳамуда. Суҳроб буд, намегум, ай пайчини монда наҷе. Саломат бошӣ. Кори қишлоқ, ака Раҳим. Занак як пучаш нест, камбағалай, бача надорай. Аз Чинтепа пост. Кадом як занак поча надорай? Кадома мегин, акаҷон? Тарафҳои Ҳисор мерем. Ҳамин рӯз рафтем тарафи Ҳисор. Ҳамин рӯз як бародарем пишти мошина пир кард, як бурдем, як каса хайр кардан. Худованд хайршона қабул бигардонам. Хел шерои нар пирай, ба худо, бурдем, кардан хайр. Иншаалло, ки Худованд қабулш кунад. Зинда бошӣ. Салом, ака. Гап нест, паспорт неким, як сценарияи зурут метам, бурор биханда мардум. Барои паспорт гап нест, апаҷон, ҳатман. Э, ака, облава созай? Облава ништиягай. Зинда бошӣ. Облава иқа, ака, облава гуфтеси, ба фикрам, ай облава ганда тарсон шудагӣ, а ганда дар тарсон шудагӣ. Хайнем, хеле шерои нари ма. Зинда бошен ҳама каса. Ку ягон кас дига аста, тариқи суҳбат бинависа. Хуб, нанависа, 3 минут пас эфира ба анҷом мерасонем. Баъди эфир бидуроен, номерои мара бигирем, ватсап да бинависем. Иншаалло, ай даст меомадагира мерем, кӯмак мекунем. Касоне ки дар Қурғонтепа боша, пага иншаалло бо айпеш суҳбат мекунем, мебинем. Дӯстони азиз, ман ҳамаи шумо миннатдорам барои дастгиритон. Ҳамин видеора баъди эфир бучидам, ба дӯсто, ба рафиқотон рой кунем, беҳтарин кор мекунем. Бо шумо будам Ҳимҷон. Ба худо, бениҳоят хурсанд шидам, ки дастгирӣ кардесен. Ин қадар миннатдорам, ки тариқи суперчатам нависен. Ҳазор раҳмат кунам, ака. Шумо дар дӯстоне ки барои кори хайр навор мекунанд, заҳмат мекашед, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Алиҷон, ҳазор раҳмат, саломат бошен. Ҳатман, ҳатман. Ма айкӯ. Э, ака, облава. Акай Раҳим, номерота оҳиста оҳиста гӯед, ман менависам. 905, номеро 905 33 64 42. Ассалому алайкум, бародар гиромӣ. Бародари гиромӣ, давомкунанда ба кори хайртон, мисл анҷом медиҳад Аллоҳ ҷалалро. Акай раис, акай Гавҳар Клубӣ, номерош, илтимос. Акай, як занак шаш кӯдаки камбағал ёрдам наметем? Метем, чӣ бане, акаҷон. Ҳамин хел, дӯстони азиз, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. Хайр. То барномаҳои оянда дастгира фаромӯш накунед. Ҳазор нафар, ҳазор раҳмат ба он нафароне, ки дуромаден, навистен. Гапи ягонта хонда натонистам, узри зиёд, марам бифаҳмен, ҳамаеро успеть карда наметавонам. Касоне дастгирӣ карден, Худованд дар номаи амоли ҳар яке шумо кори кардаи худтона, суперчат навистан, ба дигарон рӯй кардана дар номаи амолаш қабул бигардонам. Ай ҳамаи шумо умедвор ҳастам. Як видеои охирон дар комментария смайлики доллар доллар суперчат мекунам. Иншааллоҳ, ки беҳтарин мешавад. Фақат дар ҳаққам дуо кунед. Худованд нигаҳбон, то барномаи оянда. Хайр, дӯстони азиз, ҳазор раҳмат, ки на 40 минут вақти худро ҳамроҳи мо гузаронда. Ягон гапи паст баланд, ягон та гуфта бошум, бахшиш, бародаро, ай ҳамаи шумо. Хайр.